ана духтаро касе двойкои спортивни пурсида буд нархҳои арзон боша гуфта нависта буден. Марҳамат, боз ҳам ҷои акай Аҳмад омадем. Ассалом, боротон омадана? Борои навинкашон омадагай. Махсусан ҳам хед двойкои спортивни мегуфтагии шумо духтаро нигоҳ кунед. Чанд намуд овардаган. Инами навинко чанд сомон? 100 сомон ҳаҷон. Вай, ира бирен духтаро. 100 сомон 7 тарасбетка дора. Диден ин нархи дона. Диден тамошобино 80 сомон будай нархи оптовиш. Касе ки дона мегирад донаш 100 сомон. Марамат биёен бозори Корвон хушру будай, яъне ки бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор дасти чӣ мешавад, чап мешавад, дасти рост. Тамошобино ҷои акай Аҳмад. Марамат биёен бо айпеш бинен ина интихоба бинен чихо хушру нархо арзон. Ана боло будагиёш чанд сомон? 130. Не, ё 130 сомон диден, ё шам фасон будай. Нархам арзон. 130 сомон 120 кунед. Беҳтарин. Ина 120 сомон. И тараф нигоҳ кунед, спортивни двойка. 120 сомон. 120 Чи дона, чи оптови ина спортивниё 120 сомон. Ина ёям 120 сомона. Чихе нағз духтаро биёен. Ина диден чихе фасон. Худиёи фасон омадай дар ҷои акай Аҳмад. Тамошобино ин худиёхчон тоқаян. Нигоҳ кунед начос дурак. Материалшон трёх ниткаяй. Акция рафтаистай нархошона 50 сомон кардаган бовар мекунед. Ҳам қарзон 50 сомон. Ина каседа дар корай дига цветош ҳам астай? Ёш ҳам астай. 4-5 дастбетка доштай. 50 сомони марамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза дасти рост ҷои акай Аҳмад 9 қатор. Ҳатман биёен. Туника гуфта будан бисёриё духтаро нигоҳ кунед чанд намуд туникои новинка дар ҷои акай Аҳмад омадага ё чандиян? Ё 120 ва ёш 80 сомон. Ина нигоҳ кунед қисми боло да 80 сомони туникоо диден. Ҳамаш 80 сомони. Айнаи новинко боша 120 сомони. Дароза ки хушрубад иҷада двойка овардаяна. Инаи двойко чандан? 150 сомон. 150 сомон хушру духтаро бинен. Ина бинен. Маникен дам нишонтон бутим диден 150 сомон ёшам 150 сомони арзон духтаро. Марамат биёен бо айпеш бинен борошуна маъқултон мешава. Айна ё чанд двойкая? Шамо двойка 150 сомон ёшам. Хавса ки хушру будай материалаш 150 сомон духтаро. Нархош арзонай биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 9 қатора 12 дарвоза тарафи Тилобозор 9 қатор дасти рост ҷои акай Аҳмад. Байна ино чандан? 120 сомон. 120 хушруа духтаро ира бинен. Ёш 100 сомон паҷон. Ина инош бо 100 сомон. Хулас ина инҷа чизе доран ҳамаш нархошон арзонай. Марамат касе либос гирай, касе двойка гирай. Ҳатман ҷои акай Аҳмад омада тамошо кунед. Лекин агар натонен омада бинависен, доставкатон мекунан.